سلام علیکم دوستان عزیز، نام من ایوب. برای چی امروز ای مردم شریف تاجیکستان نازاتیو ای حقیقت میگریزن؟ من یک گراجانین جمهوری تاجیکستان من میخوام قدشون گپ زنم. حقیقت کبیری میدونه که ایساقوف ایوب بسیار چورا میدونه برای همین گریخته است. من میخوام 1.5 میلیون دلار گپ زنم، 130 میلیون سومونی میخوام گپ زنم، 200,000 دلار میخوام گپ زنم. خودش میدونه، این حضرتیو همش میدونه. این مینا کبیری و اقبال. امروز اقبال گفته است که ایساقوف ایوب پدرش تاجیک توزه نیست، پامیریه. نگاه کنین چی پامیریا تاجیک نیستن؟ من نمیفهمم پروستا. ای مردم شریف تاجیکستان امروز چون هوی کنین ایده گروپ یکی هست کنستیتوسیای ما و شما رو وجد نمیکنن، بیرق ما رو وجد نمیکنن. ببینین دیگه دولت ها را برای بیرقشون جانشون دادیستن. ویدیو را تو آخرش تماشا کنین، یک فکر کنین کیان این حضرتیو، این مینا محیدین کبیری کیست؟ пожалуйста. имрӯз фазои сулҳу суботи комил, оромиву осудагӣ ва ваҳдати миллӣ дар қаламраи мамлакат аз тарафи шаҳрвандон бо шукргузориву қаноатмандӣ пазируфта шуда, кӯшишҳои ноором сохтани вазъи ҷамъияти сиёсӣ шадидан маҳкум мегардад. ҳамин гуна ҳаракати ғайриқонунӣ ва хиёнатро нисбат ба халқу ватан гурӯҳи террористон бо роҳбарии бевоситаи собиқ муовини вазири мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон назарзода абдуҳалим мирзо мулаққаб ба ҳоҷи ҳалим роҳандозӣ намуда буд, вале ба ҳадафҳои нопоки худ нарасиданд. 16 сентябр кормандони сохторҳои қудратии мамлакат амалиёти густурдаи зидди террористиро оид ба несту нобуд кардани гурӯҳи мазкур анҷом доданд. бар асари нишон додани муқовимати мусаллаҳона 35 нафар террористон аз ҷумла роҳбари гурӯҳ ҳоҷи ҳалим назарзода безарар гардонида шуда, 125 нафар узви гурӯҳи террористӣ ва ҳаммаслакони онҳо муайян ва боздошт гардиданд. тафтишот муайян кард ки ҳоҷи ҳалим назарзода тӯли солҳои охир бо мақсади амалӣ кардани иқдомҳои ҷиноятпешааш бо дастур ва роҳбарии бевоситаи раиси собиқ ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон муҳиддин кабирӣ зиёда аз 20 гурӯҳҳои хурди ҷиноятиро ташкил намуда ба онҳо бевосита роҳбарӣ менамуд. тасмими охирин оид ба ҳуҷумҳои мусаллаҳона давраи моҳи августи соли равон сурат гирифта, барои татбиқи ҳадафи мазкур аз хориҷи кишвар маблағҳои калони пулӣ ба тоҷикистон интиқол ёфтаанд. محض توسط مبلغگذاری رئیس سابق حزب نهضت اسلامی تاجیکستان محیدین کبیری با مقصد مسلح‌گردانی سابق جنگیان اتحاد مخالفین تاجیک که اکثریت اعضای این حزب بودند، اینچنین تصرف قسم‌های حربی، صادر نمودن اکت‌های تروریستی و کوشش تبادلات دولتی، گروه تروریستی حاجی حلیم نظرزاده با چنین اقدام دهشتبار دست زد. کارمندان مقامات امنیت ملی ضمن راه‌اندازی چاره‌بینی‌های فوری جستجویی دلایل‌های قطعی را عاید به اثبات روشن این گفته‌ها به دست آوردند. чунончи 21 октябри соли равон шаҳрвандон Сайфов Ҳикматулло Қудратович соли таваллудаш 1973 зодаи шаҳри Душанбе, миллаташ тоҷик, маълумоташ миёна, оиладор, соҳиби 4 фарзанд, ронандаи раиси собиқ ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон Муҳиддин Кабирӣ муваққатан бекор, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Чинор Имомов, хонаи рақами 25, шавҳари хоҳари ҳамсари Муҳиддин Кабирӣ Нарзуллоев Ҷамшед Исматуллоевич соли таваллудаш 1974 зодаи ноҳияи Файзобод, миллаташ тоҷик, оиладор, директори ширкати Бинокор сервис, истиқоматкунандаи ноҳияи Файзобод, ҷамоати деҳоти Меҳробод, деҳаи Шукурӣ, писарамаи Муҳиддин Кабирӣ ва Раҳматуллоев Маҳмадалӣ Тешаевич соли таваллудаш 1962 зодаи шаҳри Ваҳдат, миллаташ тоҷик, оиладор, сардори шӯъбаи кадрҳои ширкати Бинокор сервис, истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат, ҷамоати деҳоти Бозорбой Бурунов, деҳаи Ҷалҷид, бародари ҳамсари Муҳиддин Кабирӣ боздошт карда шуданд. дар ҷараёни пурсиши дастгиршудагон маълум гашт ки бегоҳии 1 сентябри соли 2015, яъне 2 рӯз пеш аз актҳои террористӣ ва кӯшиши табаддулоти давлатӣ аз тарафи гурӯҳи террористии ҳоҷи ҳалим назарзода, писари калонии Муҳиддин Кабирӣ, Тиллозода Рӯҳуллоҳ Муҳиддин, соли таваллудаш 1989 тавассути телефони мобилӣ ба Сайфов Ҳикматулло занг зада, ӯро ба манзили зисти Муҳиддин Кабирӣ воқеъ дар гузаргоҳи сеюми кӯчаи Хайрулло Мирзоев, хонаи 69 даъват намудааст.
ҳангоми суҳбат тилозода рӯҳуллоҳ ба Сайфов Ҳикматулло гуфтааст ки бо супориши падараш Муҳиддин Кабирӣ таъҷилан маблағи $1,200,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ҷамъоварӣ карда ба Ҳоҷи Алим Назарзода бояд бурда диҳанд. баъдан тилозода рӯҳуллоҳ ба Сайфов Ҳикматулло дастур медиҳад ки 2 сентябр ба ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Бинокор сервис рафта ба Нарзуллоев Ҷамшед Исматуллоевич ва Раҳматуллоев Маҳмадалӣ Тешаевич супориши Муҳиддин Кабириро расонад, то ки онҳо тамоми маблағҳои дар ихтиёрдоштаи ширкатро ҷамъоварӣ кунанд. Инчунин тамоми молу мулки дар ширкати мазкур мавҷуд буда ва дигар иншоотҳояшонро дар ҳудуди шаҳри Душанбе таъҷилан ба нархи арзон ба фурӯш гузоранд. 1 сентябри 2015 бачаи Муҳиддин Кабирӣ, раиси ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, Тилозода Рӯҳуллоҳ ба ман занг зад ки ака куҷодӣ? Ман гуфтам хонада. Гуфт ака яъне меои кор дорум дар хонаи. Ман гуфтам майлаш мерам. Ман хестам ба рафтум хонашон ҳамо кӯчаи Хайрулло Мирзоев. Баъд Рӯҳуллоҳ дара ой кард. Ман дуромадам. Ман гуфт ака сози тенҷи хай салом кардем. Ман гуфтам ки ҳамо хеле лотам занг задае ки Туркия ки ҳамо бара Бинокор сервис Нарзуллоев Ҷамшеду Раҳматуллоев Маҳмада ки ҳамин чанд суме ҳаста ҷамъ кунанд. Соатҳои қариб та 9 буд. Чанд буд омадам хай. Ва омадам ки аки Нарзуллоев Ҷамшеду аки Маҳмад Раҳматуллоев Маҳмад ҳамунҷа хай пешвоз гирифтам. Баъд дуромадам хай салом кардам қатишон. Ва гуфтам ки Рӯҳуллоҳ ба чи раис мега ки ами чи маблағе ҳаста ҷамъ кунен ҳаминҷа тайёр кунен ва Рӯҳуллоҳ меояд худаш мегира. Баъд гуфтанд ки хай ҳозираш мо ҳаминҷа $400,000 дорему бо 200,000 дига сомонӣ дорем чӣ дорем ҳамихалӣ ҷамъ мекунем. баъди ҳозир шудани Сайфов Ҳикматулло ба дафтари кории ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Бинокор сервис ва расонидани дастури Муҳиддин Кабирӣ оид ба таъҷилан ҷамъоварӣ кардани маблағи $1,200,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва бурда расонидани он ба Назарзода Абдуҳалим Мирзо, шаҳрвандон Нарзуллоев Ҷамшед Исматуллоевич ва Раҳматуллоев Маҳмадалӣ Тешаевич иброз медоранд ки айни замон дар ширкат 200,000 сомонии аз маблағи фурӯши хонаҳо ва дигар даромадҳои ширкат, инчунин $400,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ки тахминан 1.5 моҳ пештар Тилозода Рӯҳуллоҳ ба Ҷамшед дода буд мавҷуд аст. боқимонда маблағ аз карьери пештар фурӯхташуда ба миқдори $1,180,000 сомонӣ дар дасти Тилозода Рӯҳуллоҳ қарор дорад, мегӯянд Нарзуллоев Ҷамшед ва Раҳматуллоев Маҳмадалӣ. 2 сентябр соати 9 Сайфов Ҳикматулло Қудратович, ронандаи раиси ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон Муҳиддин Кабирӣ ба утоқи кори мо омад. Мо дар қатъи Маҳмад Раҳматуллоев бародари зани Муҳиддин Кабирӣ иштагӣ будем. Омад гуфт ки ана раис гуфта Рӯҳуллоҳ занг зада ки бире пуллоро бигире ҷамъ куне $1,200,000 барои дасти Ҳоҷи Ҳалимда бутен. баъд иштагӣ будем ки ман гуфтам ки ҳамо $400,000 Рӯҳуллоҳ як-ду моҳ пеш овард ҳамунҷа мондагӣ буда сеф. Вай дар даст монад 200,000 сомонӣ дига пули хонаҳо. Санаи 2 сентябри соли 2015 соатҳои 9 Сайфов Ҳикматулло Қудратович, нумояндаи шахсии Муҳиддин Кабирӣ, раиси ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, ба корхонаи мо ташриф оварда дар утоқи кори Нарзуллоев Ҷамшед мо нишаста будем. Бо мо арз кард ки раис яъне Муҳиддин Кабирӣ, раиси ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ва писараш Рӯҳуллоҳи Тилозода фармудааст ки бояд ҳатман $1,000,000 ё $1,200,000 аз ҳисоби фурӯши хонаҳо бошад, аз ҳисоби фурӯши амвол ёки пули ҷое ки бошад набошад ҷамъоварӣ карда бурда ба
حاجی حلیم شخص بوده باید برسونن. ما عرض کردیم که ما در دست ما اینقدر مبلغ نیست، از کجا ما میاریم؟ اموالی که در بیناکار سرویس هست یگان چیزهاست فروخته شدن نشده است، اینقدر مبلغ نیست. سیف و حکمت الله ابراز داشت که کنی بیسته محاضر روح الله بیاد کنی چی حل می شود. ҳамон рӯз 2 сентябр, яъне як рӯз пеш аз актҳои террористӣ ва кӯшиши табаддулоти давлатӣ аз тарафи гурӯҳи террористии Ҳоҷи Ҳалим Назарзода, худи писари Муҳиддин Кабирӣ, Тилозода Рӯҳуллоҳ ба дафтари кории ҷамъияти саҳомии пӯшидаи бинокор сервис ҳозир гардида, ба Нарзуллоев Ҷамшед ва Раҳматуллоев Маҳмадалӣ дубора супориши Муҳиддин Кабириро мерасонад ва аз онҳо $400,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва $200,000 сомониро, ки дар сейфи Нарзуллоев Ҷамшед буд, мегирад. аз сейфи оҳанини худаш, ки дар утоқи кориаш буд, дар як халтаи селофанӣ маблағҳоро бо асъори хориҷӣ мебарорад ва ҳисоб мекунад. сипас Тилозода Рӯҳуллоҳ ба Ҳоҷи Ҳалим Назарзода тавассути телефон занг зада мегӯяд, ки аз рӯи супориши падараш Муҳиддин Кабирӣ маблағи $1,200,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ҷамъоварӣ намудааст ва онҳоро бурда ба ӯ месупорад. баъд шунидем ки Рӯҳуллоҳ Тилозода бачаи Муҳиддин Кабирӣ худаш омад, гуфт ки отам занг зад ай Туркия ки ана пулора $1,200,000 ҷамъ кунӣ бари Ҳоҷи Ҳалимда битем. баъд $400,000 айҷа сефаҳуй кард гирифту қатъи $200,000 сомонӣ буд, $800,000 дигаша ай сефи худаш рафт гирифт овард, ҳамаша дар пакети сфед андохт, маҳкам кард. Ҳоҷи Ҳалимда занг зад, акаи ҳоҷӣ гуфт пуло тиёр шид. баъд қатъи Сайфу Ҳикматуллоҳ Қудратович, ронандаи Муҳиддин Кабирӣ, суворӣ шудан хонаи Ҳоҷи Ҳалим рафтанд. بعد از نیم ساعت روحالله تیلازاده یعنی پسری محیدین کبیری رئیس حزب نهضت اسلامی ترکستان آمد گفت که این سفارش پدرم باید که همین مبلغ رو یافته برده سپاریم. روحالله تیلازاده در اتاق دیگری یک سیفی خودی شخصی ای خودش او داشت. بعد روحالله رفته از کابینت خودش باقی مونده پولا چقدری که بود آورده در اونجا حساب و کتاب کردن، در سلافن سفید پیچانیدن، زنگ زده گفتن که ما مبلغ تیار کردیم برده باید که به حاجی حلیم میسپاریدن. باز ابراز داشت که ماشین اموال چی انشاءاتی که ضرورت بر چی فروختن هست باید همش فروخته شود. همین خیلی به نرزلویف جمشید و در نزد ما ابراز داشت و پول رو با صرف حکمت الله همچون راننده مهیدین کبیری گرفته در автомашин کرالایی که با روحالله تیلازاده تعلق داشت گرفته پول رو رفتند. баъди супоридани маблағи калони пулӣ дар ҳаҷми $1,200,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба дасти Назарзода Абдуҳалими Мирзо, Тилозода Рӯҳуллоҳ якҷоя бо Сайфов Ҳикматуллоҳ то манзили зисти охирин воқеъ дар кӯчаи Чинор Имомов хонаи рақами 25 меоянд. баъде аз воситаи нақлиёт фаромадани Сайфов Ҳикматуллоҳ, Тилозода Рӯҳуллоҳ автомашинаро худаш гирифта ба самти номаълум равон шудааст. мо ҳам мошин дاشتیم خاطر روحالله رفتیم سینی خانه حاجی حلیم. بعد در روحالله زنگ زد حاجی حلیم اکا او در خانه ای گفت که او با ما خواستیم رفتیم اومدیم پیش خانه حاجی حلیم پیش خلیب زواد و بعد روحالله گرفت همون مبلغ را گرفت خانه درو و گفت فقط در ماشین بشی و میبرم همین پلو را در حاجی حلیم میتم و میام. و روحالله گرفت پلو را رفت همون پاکتی که الان نگیریم رفت که در اون خانه دور آمد همون دهانی در دو بعد چند خب با گشت آمد گفت که اگر پلو را دادیم خواهیم رفتیم. روحالله گفت که های که رفتیم خواهیم و ما ماشین های کردم آمدیم پیش خانه مونده فر آمدم و روحالله ماشین گرفت
рафт фақат гуфт ман кор дорум, гирифт рафт мошина. ҳамин тавр ҳоҷи ҳалим назарзода ва хоҷагону маблағгузоронаш аз ҳисоби созмони террористӣ экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон оромиву осудагии мамлакат, сулҳу субот ва манфиатҳои миллиро нодида гирифта тарҳи ноором сохтани авзои ҷомеаро тарҳрезӣ карда буданд, вале тирашон хок хӯрду ба мақсади зиши худ нарасиданд. ман намедонистам ки рӯҳулло тилазода пулои Муҳиддин Кабирро бурда ба ҳоҷи ҳалим дода, ҳоҷи ҳалим ҷиноят содир мекарда. баъди ки дар телевизор тамошо кардем фаҳмидем ки ҳизби наҳзати ислом Муҳиддин Кабирӣ дар ҳамин ҷинояти ҳоҷи ҳалим якҷоя буданд. шахсан ман ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон аз кору кирдори ҳамин ҳоҷи ҳалим ва Муҳиддин Кабирӣ нафратам омад ки як ҷумҳурии ободу зеборо ба нотинҷӣ задам. вақте ки дар тоҷикистони мо ҳам хеле ҳодисаҳои нохуш ва нияти табаддулоти давлатӣ ва ҳама хеле чизо ки сар зад баъд аз 4 сентябр мо ҳам дарк кардем ки албатта ҳамин рӯҳулло маблағҳое ки падараш гуфта буд бебару ба ҳоҷи ҳалим расондан дар кор, албатта ниятҳои нопок доштиянд ё ки ниятҳои табаддулоти давлатӣ доштиянд. ман аз номи худам айноми хиш агар ҳамин ниятҳои нопок дошта бошанд ҳаминро ҳамчун маҳкум мекунам ки ҳамин хеле нияти нопок доштанд, ҷумҳуриро ноором карданд, худошон хестан рафтан ҳар сану моро дар ҳаминҷа шармсору ҷавобгар дар пеши халқи миллат мо ё ки шармсору чиштем. ман кори Муҳиддин Кабириву Рӯҳуллову ҳоҷи Ҳалиму ҳар касе ки набошад хиёнаткор ба ватан бошад, агар мо ҳамиёро маҳкум мекунем, что дориш ки мо дар ин ватан медорем, оянда мехоҳем ки дар инҷа зиндагӣ кунем, ҳар касе ки нияти нопок дорад мо маҳкумш мекунем. мо ҳамчун хешу табори Рӯҳуллову Муҳиддин Кабириву намиё نمیبخشیم همیارا. الان محیدین کبیری رئیس فراری سابق حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، حزبی که طبق حلنامه سود عالی جمهوری تاجیکستان اکستریمیستی تروریستی اعلان شده است و جنایت و عملهای تروریستی صادر نموده فعالان آن تا امروز آشکار گردید. بیرون از جمهوری تاجیکستان در یکی از کشورهای غرب پنهان شده و لاف حزبداری و سیاستمداری میزند، نفوذ جمهوری تاجیکستان را در نزد سازمانهای بین المللی و بعضی از دولت‌های خارجی با دعوای و اتهامات ساخته و بافته‌اش پس زدن می‌خواهد. خود قضاوت نماید. خویش و تبار و نزدیکانش ابراز می‌دارند که از هدف‌های اصلی محیدین کبیری بی‌خبر بودند و در اساس سپارش او اینقدر مبلغ هنگفت را جمع‌آوری کرده به دست رهبر گروه تروریستان حاجی حلیم نظرزاده برده سپاریدند. پس میتوان خلاصه برداشت که محیدین کبیری رئیس سابق حزب نهضت اسلامی تاجیکستان نه تنها به خلق و وطن خیانت کرد، بلکه خویش و تبار و پیوندانشان نیز در پیگیری هدف‌های ناپاک با راه صادر کردن اکت‌های تروریستی و کوشش تبادلات دولتی قربانی دسیسه‌های سیاسی خویش گردانید.